салом ба ҳама бародарон ва дӯстдорони футбол. Хайр омодаед? Интизори ба охир расид. Имшаб соати 3 шаб бо вақти Москав ҷоми ҷаҳонии клубҳо оғоз мешавад. Аввалин бозӣ Интер Майами бар зидди Ал-Аҳлӣ. Ин дигар бозиҳои оддӣ нест. Акнун клубҳо барои унвони беҳтарин дастаи дунё мубориза мебаранд. Дар майдон Месси ва дигар ситораҳо, фазои ҷолиби футбол ва эҳсосоти ҳақиқӣ. Хабари хуб ҳамин аст ки мо метавонем ҳамаашро якҷо тамошо кунем. Ман дар канали ТЕЛЕГРАМ пахши зиндаи ин бозиро мегузаронам ва на танҳо ин бозӣ, ҳамаи бозиҳои ҷоми ҷаҳонии клубҳоро аз ҳамон ҷо пайгирӣ карда метавонед. Сифат хуб аст, бидуни қатшавӣ, бидуни реклама танҳо мешинед ва тамошо мекунед. Аммо муҳимаш мо метавонем якҷо муҳокима кунем. Ман, шумо, дигар мухлисон якҷоя фикр мекунем, гап мезанем, лаҳзаҳои ҷолибро шарҳ медиҳем, гӯё ки дар варзишгоҳ бошем. Маҳфили зинда бо мухлисони дигар. Агар ҳоло дар канал нестед, ҳатман омода шавед. Ссилкаи Телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал омода шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба зур шунед, мо бошем сар мекунем. Погба, футболбози шинохтаи дастаи миллии Фаронса, метавонад ба майдон баргардад. Баъди бештар аз 1 сол бебозӣ будан ва ҷудо шудан аз Ювентус, ҳоло шанси калон дорад ки ба Монако гузарад. Бино ба хабарҳо байни Погба ва роҳбарияти клуб аллакай чанд ҳафта аст ки гуфтугӯ меравад. Монако ба ӯ шартномаи 2 сола пешниҳод кардааст ва умедвор аст ки дар наздиктарин рӯзҳо гузаришро расмӣ кунад. Агар гузариш сурат гирад, ин аввалин бозии ӯ дар Лигаи Фаронса хоҳад шуд аз замоне ки соли 2009 ҳанӯз ҷавон буд ва аз дастаи Гавр ба Манчестер Юнайтед рафт. Аз он вақт то ҳол Погба бисёр чизҳоро ба даст овард. Қаҳрамони ҷоми ҷаҳон шуд, дар серияи А ва Лигаи Аврупо пирӯз гашт, аммо ҳамзамон бисёр ҷароҳат гирифт ва ҳамеша аз ӯ интизориҳои калон буданд, вале на ҳамеша онҳоро иҷро кард. Саволи асосӣ ҳоло Погба дар кадом ҳолат қарор дорад? Ӯ аз моҳи август соли 2023 бозии расмӣ накардааст. Танҳо 1 дақиқа барои Ювентус дар бозӣ бо Удинезе ворidi майдон шуд. Баъди он натиҷаи мусбати ташхиси допинг дар хунаш маводи мамнунаи ДГА ёфтанд. Дар аввал 4 сол маҳрум шуд, вале баъд аз шикоят муҳлати ҷазо то 18 моҳ кам карда шуд. Суди варзишӣ гуфт ки ин мавод бемақсад истифода шудааст ва ба мардон чандон таъсир намерасонад. Погба баъди ин ҳолат худаш тамрин мекард, ҷисмашро ба ҳолати хуб меовард ва сай дошт обрӯяшро барқарор кунад. Ӯ пешниҳодҳо аз кишварҳои араб ва амрико дошт, вале гуфта мешавад ки мехоҳад дар Аврупо бимонад ва собит кунад ки то ҳол метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Барои Монако ин як шартномаи таваккалист, вале агар муваффақ шавад, барои клуб обрӯи калон меорад. Имрӯзҳо дар дастаи Монако футболбозони ҷавон зиёданд, аммо ба даста футболбозе бо таҷрибаи калон намерасад ки метавонад дар маркази майдон роҳбарӣ кунад. Погба бо қувва, ақл ва пасҳои дақиқаш метавонад маркази майдонро тақвият диҳад. Аммо суоли калон ин аст: оё ӯ тавонистааст баъд аз ин танаффуси тӯлонӣ ба сатҳи лозима баргардад? Оё ӯ шахсе хоҳад шуд ки дигаронро роҳбарӣ кунад ё боз ноустувор мемонад, мисли ки дар баъзе мавсимҳо бо Ювентус буд? Барои худи Погба ин шанси охир метавонад бошад. Ӯ ҳоло 31 сола аст ва то ҳол метавонад 2 ё 3 соли дигар дар сатҳи хуб бозӣ кунад. Албатта, аллакай он ситораи ҷавони соли 2018 нест, вале агар муҳити дуруст ва дастгирии лозима бошад, метавонад боз қавӣ шавад. Агар гузариш ба Монако воқеӣ шавад ва ӯ хуб бозӣ кунад, ин як достони зебо мешавад. Бозгашт ба ватан, кӯшиши аз нав сабзидан ва нишон додан ки номи Погба ҳанӯз арзиш дорад, на танҳо дар рӯзномаҳо, балки дар майдон. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, имшаб аввалин бозӣ дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳонии клубҳо баргузор мегардад. Ал-Аҳлӣ бар зидди Интер Майами. Ал-Аҳлӣ яке аз клубҳои пурқуввати Миср ба ҳисоб меравад. Аз тарафи дигар, дар ҳайати Интер Майами бисёр бозингарони машҳур ва пуртаҷриба ҳастанд. Ин ду даста то ҳол бо ҳам бозӣ накарданд ва худи мусобиқа низ хеле муҳиму ҷиддӣ аст. Бояд гуфт ки ин бозӣ дар шаҳри Майами баргузор мешавад ва ин албатта ба дастаи Лионел Месси бартарии калон медиҳад. Гарчанде ки Ал-Аҳлӣ дар минтақаи худ хеле хуб бозӣ мекунад, аммо ман фикр намекунам ки сатҳи дастаи онҳо ба дараҷаи баланд бошад ки бо дастаи пурқуввати Интер Майами рақобат кунад. Фарқият дар он аст ки бозингарони Интер Майами дар сатҳи дигар ҳастанд. ҳайати онҳо қавист ва бозӣ дар хона барои онҳо афзалият медиҳад. Аз ин лиҳоз ман фикр намекунам ки ин бозӣ ба мусовӣ анҷом ёбад. Агар ба ҳамлагарони Интер Майами нигоҳ кунем, мешавад пешгӯӣ кард ки онҳо камаш 2 гол мезананд. Ҳамчунин хатти дифои ин даста низ дар сатҳи баланд аст ва эҳтимол дорад ки онҳо иҷозати задани чанд голро ба рақиб надиҳанд.
прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Интер Майами бо коэффициенти 2 ва шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардан метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. акнун расман Франко Мастантуоно бозингари Нави Реал Мадрид шуд. Барои трансфери ин ҷавони 17 солаи Аргентини Реал ба River Plate 45 миллион евро пардохт мекунад. ӯ баъд аз ҷоми ҷаҳонии клубҳо ба Испания меравад. Шартнома то соли 2031. Франко Мастантуоно яке аз умедбахштарин бозингарони ҷаҳони футболи Амрикои Ҷанубӣ ба ҳисоб меравад. ӯ бо синни ҳамагии 17 солагӣ на танҳо ба ҳайати асосии River Plate роҳ ёфт, балки дар чандин бозӣ нақши калидӣ иҷро кард. Бозии пурором, назорати хуби тӯб, қобилияти зеҳнии баланд ва техникаи боистеъдод, ҳама ин хусусиятҳо ӯро аз ҳамсолонаш фарқ мекунанд. Дар Аргентина солҳои охир хеле кам шоҳиди пайдоиши бозингарони чунин сатҳ мешавем, ки то ин дараҷа зуд диққати клубҳои аврупоиро ҷалб кунад. Мастантуоно дар давоми як мавсим шӯҳрати бузург ба даст орд ва ҳоло ӯ ба дастаи пуршарафи Реал Мадрид мегузарад, ба клубе ки ҳар як бозингари ҷавон орзуи ба он пайвастанро дорад. тавре ки расонаҳои аврупоӣ хабар медиҳанд, маблағи гузариш 45 миллион евро шудааст. Барои як бозингари ноболиғ ин рақам хеле калон аст. Шартномаи басташуда то соли 2031 эътибор дорад, ки нишон медиҳад, ки Реал ба ӯ ҳамчун лоиҳаи дарозмуддат нигоҳ мекунад. тафсилоти шартнома ва бонусҳо то ҳол пурра нашр нашудаанд, вале аён аст, ки дастаи мадридӣ барои гирифтани истеъдодҳои ҷавон сиёсати хоси худро дорад. боз як ҷузъиёти муҳиме ки бояд зикр кард. Франко аввал дар ҷоми ҷаҳонии клубҳо иштирок мекунад. River Plate дар ин мусобиқа намояндагӣ мекунад ва барои Франко ин фурсатест, ки пеш аз рафтан ба Аврупо худро дар сатҳи ҷаҳонӣ нишон диҳад. ин метавонад як нав имтиҳон барои ӯ бошад, чун дар чунин мусобиқаҳо рақобат ва фишори равонӣ хеле баланд аст. вале суол ин аст, оё Реал Мадрид воқеан ҷои дуруст барои ин наврас аст? таърихан дар дастаи асосии Реал ба бозингарони ҷавон на ҳамеша имконияти кофӣ дода мешуд. мисолҳои Эндрик Арда Гулер нишон медиҳанд, ки рақобат шадид аст ва на ҳар кас метавонад дар чунин муҳит зуд рушд кунад. аз тарафи дигар дар мавсими оянда Хаби Алонсо роҳбари Реал аст. Алонсо на танҳо ҷавон ва прогрессивист, балки дар Реал Сосиедад Б ва Байер худро ҳамчун мураббии хуб нишон додааст. ӯ маъруф аст бо он ки ба бозингарони ҷавон имконият медиҳад, бо онҳо кор мекунад ва шароити афзоиши воқеӣ фароҳам месозад. боз як масъалае ки баррасӣ мешавад, ин шояд иҷора додани бозингар аст. бисёриҳо бар ин назаранд, ки беҳтар мебуд Франко як-ду мавсим дар Аргентина ё дар дигар лигаи аврупоӣ нигоҳ доранд, то таҷриба гирад ва барои сатҳи Ла Лига комилан омода шавад. бозии мунтазам барои бозингари ҷавон муҳимтар аз нишастан дар захира аст, ҳатто агар он дар клуби сатҳи ҷаҳонӣ бошад. дар умум ба назар мерасад, ки роҳи душвор вале пур аз имкониятҳо дар пеши Франко Мастантуоно қарор дорад. ӯ аллакай номи худро ба феҳристи истеъдодҳои ояндадор шомил кард ва ҳоло аз ӯ вобаста аст, ки чӣ гуна аз ин имкониятҳо истифода мекунад. футболи бузург ӯро даъват мекунад ва Реал Мадрид метавонад барои ӯ ҳам макони таълим бошад ва ҳам саҳнаи асосии муваффақият. гармиёи бозори трансферӣ ҳоло оғоз нашудааст, аммо Фенербахче аллакай нақша дорад, ки як трансфери хеле калон ва нодирро анҷом диҳад. бино ба иттилои рӯзномаи Фанатик, дастаи маъруфи Туркия мехоҳад Неймарро, ки ҳоло дар дастаи бразилии Сантос бозӣ мекунад, ба худ даъват кунад. ва ин танҳо як овоза нест. шартномаи Неймар бо Сантос танҳо то охири моҳи июн эътибор дорад ва ҳоло маълум нест, ки оё ӯ бо клуб шартномаи нав мебандад ё ин ки не. яъне шанси ҳақиқӣ аст, ки тобистон ӯ бозингари озод шавад ва ҳаминро истифода бурда Фенербахче мехоҳад ӯро ба даста ҷалб кунад. яке аз ҳабои асосии ин идея Жозе Маурино мебошад. бале, маҳз ӯ сармураббии нави Фенербахче шуд ва аз аввал гуфт, ки мехоҳад клубро ба сатҳи нав барад ва беҳтарин роҳ даъват кардани як бозингари калонбаҳо ба мисли Неймар аст. Маурино фикр мекунад, ки метавонад Неймарро бовар кунонад, зеро Неймар то ҳол яке аз номҳои машҳури футбол аст ва диққати мухлисонро ба худ ҷалб мекунад. пас аз он ки Неймар моҳи январ аз Ал-Ҳилол рафт, ба клуби кӯҳнаш Сантос баргашт. дар он ҷо ӯ бозии хуб нишон дод. дар 12 бозӣ 3 гол зад ва 3 паси головар дод. ин нишон медиҳад, ки ӯ оҳиста оҳиста ба ҳолати хуб бармегардад. ҳадафи асосии ӯ бозӣ кардан дар чемпионати ҷаҳон соли 2026 мебошад. аммо барои он ки ба мунтахаби Бразилия даъват шавад, бояд дар сатҳи баланд ва дар пеши чашми ҳама бозӣ кунад. лигаи Туркия бо як мураббии машҳур ва иштироки доимӣ дар мусобиқаҳои аврупоӣ метавонад чунин имкониятро диҳад. ба ғайри аз ин Фенербахче мехоҳад рақобат кунад. ҳарифи асосии онҳо Галатасарай Лерой Санеро
Неймарро бепул ба даст овард. Акнун Фенербахче мехоҳад ҷавоби сахт диҳад ва шояд ин ҷавоб Неймар бошад. Вале мушкили асосӣ дар он аст ки танҳо Фенербахче ба Неймар таваҷҷӯҳ надорад. Дастаи Олимпик Марсел аз Фаронса мехоҳад ӯро ба даст оварад. Бозгашт ба Лига 1 барои Неймар маънои хуб дорад, чун ӯ солҳо дар ПСЖ дар ҳамин лига бозӣ мекард. Худи Сантос низ мехоҳад шартномаи Неймарро тамдид кунад ва ӯро дар даста нигоҳ дорад. Пас тобистон як ҷанги ҷиддии трансфери барои як бозингари шинохта дар пеш аст. Агар Неймар ба Фенербахче гузарад, ин танҳо як хабари калон нест. Ин метавонад ба Туркия обрӯи калон орад. Дар солҳои охир футболбозони машҳур аксар вақт ба Лигаи Араб ё Амрико мераванд. Агар Туркия тавонад чунин бозингарро ҷалб кунад, ин як қадами бузург хоҳад буд. Футбол дар Туркия бисёр дӯстдошта мешавад. Мухлисон ҷонфидоанд. Агар Неймар ба Истанбул ояд, стадионҳо пур мешаванд, тамошобинон зиёд мешаванд ва худи чемпионат ҷолибтар мегардад. Ҳоло Неймар озод аст ва қарори охирин танҳо ба худи ӯ вобаста аст. Агар дар Бразилия бимонад, ин як қарор барои оромӣ ва осудагӣ аст, вале агар ба Аврупо баргардад, ин маънои бозӣ дар сатҳи баланд ва тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон аст. Маврино интизор аз Фенербахче имконият медиҳад, Туркия муҳаббат ва дастгирӣ мекунад ва агар Неймар розӣ шавад, мо шоҳиди як бозгашти калон ва шояд хотирмон хоҳем шуд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.